ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, шахсиятҳои хонахар, заминхар, квартирахаро. имрӯз 21 июли соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ 10 дона хона ҳаст. бари шумо пешкаш мешавад. Бо диққат сабр карда то охир тамошо кунед бача азиз. барои реклама рақамҳоро мегзорем. қабули реклама, шояд хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, компания, офисо боша. Агар барои фурӯш реклама кардан дар WhatsApp мон метавонед муроҷиат бикунен. дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram реклама карда ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда бутем бачаҳо. чунки наворое ки Саудо ТВ мегзора 100 просмотр мегира, 100 нафар хонахар тамошо мекунад. 1000 просмотр мегира, 1000 шахсияти хонахар тамошо мекунад. мошинхар не бачаҳо, медонен. ҳаракат кунен, хонаҳотона видео кунен, рӯй кунен, реклама карда фурӯшта мегзора бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акай Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. мардуми сарбаланди шаҳри Ваҳдати Бостонӣ. нигоҳ кунед ака. видеора тамошо кунен, адресора гӯш кунен ба гӯшотон. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат ба қарор дорад. деҳаи Ширинчашма ба ҷамоати Бозорбои Буруновда қарор дорад бачаҳо. 4 хона 6 сотиқ замин 320 мега. дар 320,000 савдош мекуна. успет кунена бигиренаш. ремонтора чихеле ки дар видео тамошо кардесен кадом ҳолат қарор дорад, просто сум дар кор савдош мекунанд. 320,000 сомонӣ. замин 6 сотиқ. квадрати хона 10 ба 10 мега. дохили хонаҳо ошхона дора, ҳоҷатхона дора, як подвали хушрӯ дора, подвали 5 ба 3 дора. об ҳастай, свет ҳастай, документо 100% ҳастай. хонара соли 2020 сохтагием бо кирпичи пухта. ремонтошон беҳтарин ремонт кардагиай. ҳами срочно фурӯшида дӯстон. 320,000 занг бизанен, маслиҳат кунен, бигиренеш. мо ҳаракат мекунем хонаҳоро навор кунем. вақте ки шумода маъқул мешава, занг ки задем бигем ки аз канали Саудо ТВ кадом хонара кадом блогер навор кард, аз уми ҳаму шахсият занг занен. худохоҳад арзонтон мекунам бачаҳо азиз. лайкотона гузорен, фикротона комментария карда монен. дар канали мо обуна шен, подписатся кунен. баъдан вақте ки навори арзонҳоро ки мондем, шумода уведомление мияд дӯстон. ҳаракат карда хонаҳоро аввал тамошо кунен. шояд ягон хона бо нархи арзон рӯй кунанд. бо ҳар як баҳонаи зиндагӣ, мушкилиҳои зиндагӣ хонаҳоро дар мо рӯй мекунанд. арзонтар мемонанд ки камбудимон ҳал шавад. ба ҳамон хотир дӯстон, видеора якам шида тамошо бикунем бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Сино. нигоҳ кунен. кӯчаи Бунёдкорон. 2 сотиқ замин дора, об свет дора. нарх 45,000 сомонӣ. абача дар ноҳияи Сино 45,000 сомонда метонен 2 сотиқ замин бихарен. ин шӯхӣ нест бачаҳо. муомила дора.
телефоношон, ватсапошон мегзорам аз зуми канали мо дӯстон занг занен. Замин дар любой ҷо замин ҳамворай. аму шахсият ки сурати заминаш ки набудааст аз интернет як сурата гирифтем да мондем. чунки замин ба ҳама маълум астай, дар ҳама ҷо замин ҳамворай. аз рӯи адрес замини ҳамвор 45000 сомонӣ 2 сотих замин срочно занг занен дӯстон азиз. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳолати коробка қабул кардем ки дар соколни этаж қарор дорад бача азиз. шаҳри ваҳдат пушти ҳайкали модарҷон соколни этаж 165000 сомонӣ духонагаи 55 квадрат метр. хонаҳо бо кирпичи пухта перегородка кардагиянд. баландии хонаҳо 3 метр баланданд. 250 240 260 3 метр. обсвет дора бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст мебошад. техпаспорт дора. қисми коробкаш қатӣ савдо мешава 165000 сомонӣ. ҳайкали модар аст ку дар сентри шаҳри ваҳдат он амуҷа қарор дорад. занг бизанен аз уми канали мо салом бирасонем бачаҳо азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯши арзонак. бачакҳои клуб амиҷаен шербачаҳои клуб квартираи арзон хоҳиш кардем. ман аворушкам нигоҳ кинакам. бо диққат гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри клуб дар 9 микрорайон. доми 20 этажаҳай хона дар 2 этажай. дом 20 этаж не хона дар 2 этаж. 285000 сум нарх. як хонагаи 38 квадрата. ду хонаи фасон мешава бачо. неки як хонаи 38 квадрат қайд кардиян. пеши институти технологӣ ремонт дора назди беморхонаи марказӣ, яъне ки дар сентри клуб қарор дорад. таи 40 квадрат 38 квадрат метр 285000 сум. метонен хитон бо занг зада маълумоти бештарша бигирен. мактаб, масҷид, садиқ, бозор, донишгоҳ, беморхона ҳама дар наздикияд дӯстон азиз. пешта қарор дорад. ободай. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ қабул кардагӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи ёвон абдураҳмони ҷомӣ 330000 нарх. духонага масоҳати 49 квадрат дар 5 этаж дукомната квартира. хуб кухни дора. хуб духонага ремонтош бад нест. абдураҳмони ҷомӣ 5 этажный дом. хуб срочно сум дар кор. аниқ харидор бошен занг занен иншоалло бо савдо ҳам мешава. ҳозирашта 330000 сомонӣ 2 ҳуҷраи 50 квадрат. занг бизанен дӯстон масиҳат кунем бигирен. аз мо наворҳоро ҷолиб гузоштан аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан. ҳар як наворе ки мегзорем просто шумо дар уведомление мия бачаҳо не ки 2 соат 3 соат вақт сарф мешава. ҳаракат кард қадр кунен. лайкотона биҷиқем бачаҳо. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астае ки дар ноҳияи синоҳай шаҳри душанбе. як хонагаи 24 квадрата 350000 сомонӣ. срочно як ҳуҷрага квартира дар 1 этаж. доми 5 этажа 1 этаж 24 квадрат. тамоми условиёҳоро дорад дӯстон азиз. адрес гипразем военный городок ноҳияи сино шаҳри душанбе. занг занена масиҳат кунена бигирем бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ астае ки дар пеши ҳукумати ноҳияи файзобод. шумо эътибор тиҳен дӯстон, аз ҳама ҷо навор мекунем. вақте ки хонаҳои душанбе бошад пешакӣ мегем ки хонаҳо фақат аз душанбе.
یکی کвартираҳо навор кардем, мегем пешакӣ ки фақат квартираҳо аз Душанбе. Леки навормон аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон бачо. Аз дубой ҷо навор дорем. Дуконата квартира 6 этаж, масоҳати 60 квадрат, коробка. 245,000 сомонӣ дар Файзобод пеши ҳукумат. Пеши ҳукумат ки боша, агар ҳукуматам дар ҳар ҷо намемонанд. Ҳукумат дар центр мешавад, ҷои обода мешавад азиз. Доми тайёр, иҷозати ремонт ҳастай. Проект якхонага, духонага карда мешавад. Як хонаи 60 квадрат метонен ду хонаш кинем бача азиз. Ва ҳам хотед духонага қайд кардагӣ 245,000 сом успет кинен бигирен. Ихели нархҳо камай, темболи дарами дом дар Файзобод пеши ҳукумат. Мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки масоҳати 3 сотиқ замин 4 ҳуҷрага дар шаҳри Душанбе. Хона аз гаи 5 километр дур. Хона освет дора. Доимӣ канализатсия ҳастай. Харидори серьёзна занг занен, нарх 450,000 сум боз муомилаи соз карда мешавад. Барои маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsApp 670 хишай метонен дӯстон занг бизанен, маслиҳат кунен. Ремонтош бад нест. Назди ҳавлигӣ хонаҳое ки дар Душанбе назди ҳавлигӣ нархҳошон бениҳоят қиматай. Мо ҳаракат карда наворо мекунем арзон тароша бача азиз. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бачо. Хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе 4 ҳуҷрага, масоҳати 14 сотиқ замин, ҷамоати Балхобӣ, деҳаи Туто, шаҳри Кӯлоб. 355,000 сомонӣ. Адресоша гӯш мекунем. Хона 5 хонага кирпични, ҳамаи шароитҳо ҳастай. Ремонт миёна, бассейн дора. Кати беруна ҳастай. Ҳавзи бетон ҳастай. Чойлоб, гараҷ, иморатҳои ёрирасон, 2 точка об, термикс, кухни, баня дар дохилаш. Дӯстон азиз, маълумоти пураша метонен занг занен. Бозираша 355,000 сомонӣ. Боз арзон мешавад. Аз номи канали Савдо ТВ дӯстон занг занен. ҳавли сиашка, дарвоза краска талаб, чойлоби калон, обсвет, хуб бассейн, гараҷ, кухни, баня дохила. маълумоти пураша занг бизанен бигирем ач азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. аз шаҳри Туз хонаи арзони замонавӣ қабул кардем, наворуш кардем. бинен хонаи назди ҳавлигӣ масоҳати 13 сотиқ замин, 3 ҳуҷрага дар Обшорон, гидра мега гидраи шаҳри Туз будааст. 400,000 сум нарх. Срочна хона дар ҷамоати Обшорон назди мактаб Садиқ Медпунк. гӯш кардем бачо, назди мактаб Садиқ Медпунк. 13 сотиқ, дорои 3 дархона, ҳамом, душ, 2 ҳоҷатхона, ошхона, 2 тандур, 3 колодес, 1 ҳавзи 10 тонага. Занг бизанем бачо, 400,000 сум срочна баъд савдо мешавад. дӯстон навор анҷом ёфт. бо 10 дона хона, замино, квартираҳо, хонаҳои назди ҳавлигӣ чизе буд. роӣ кардем, хоҳиш кардем, навор кардем. лайкотона гузорен. навори мо фақат лайк мега бачо. подписатсия накуненам, лайкотона монем бачо азиз.